телефоншон гиря комат ва ҳозирини муҳтарам, банда Сатторов Наҷибулло, сал пештар доштагу ки ҳама фаҳман гапота. Банда Сатторов Наҷибулло, сокини шаҳри Исор, магистранти донишгоҳи миллӣ ва мо бо ҳамроҳи дӯстам Умаров Атобо як тиҷорати муштарак ташкил кардем ки ба расонидани маводҳои хониш ҳиссиёти тамоми соҳибкоро боша ки пешравӣ ая мегардона ва барои ҳамин пешравия аями ҳиссиёта дур кардан чӣ кор кунем ва вақте мо хостем ки билет харем ҳиссиёт ёки чӣ? Як ҳиссиёте аст ки мо меқапа ки пеш наравем да, як қадами пеш нагзорем, ба ҳамин бизнес боваримон кам шава, ҳамин соҳаи тиҷорат боварихмон камтар шава ва вақте ки боз вай ба билетхарӣ омадем гуфтанд ки дар бизнеси ужин тарафи шумо мода китобо падарка меша ва мо ҳамчун як соҳибкори ҷавон дасти холӣ наомадем, як тӯҳфаи хоксоронаи худмон аз номи логотипи худмон ба шумо овардем. Агар ки қабул мекарде хеле хусам мешидем. ин як блокноти навоварии мо дар соҳаи соҳибкорӣ аст ки дар ҳар як саҳифаш мундариҷаву логотипи мо оварда шудааст. Малаш ҷоноб, малаш хеле хуб. Начало есть. А ҳамин сар мешавад кор бачам. Начало есть. ҳамин сар кардан дар кор. Аммо эҳсосоте ки мегӯӣ, ҳом китобҳо диди бачам, аммо ҷо китоб аст стратегия мышления богатых и бедных. Ту ҳавай хонди ё не? Ҳо ҳавай хонду ба ман ва пула. Анаки ози дуюм бора хондестам шо. Ҳамин китобо чанд бор хонди? Иша не ки нахондам, аммо ҳамин стратегия мышления богатых ҳамин ай. Ба тоҷикиша хондум. Тоҷикиша хонди. ҳамин китобо 7 бор хон. Иншоалло. Як бор не 7 бор хонда надар ко бачам. Ман майни сари одам чӣ хел кор мекунам медонам. Мана мисол, агар ки ту як бор ҳамин рави пеши тренер по плаванию ёки тренер по боксу ёки тренер по метани ядро или штангист, як бор тренировка барави, ту чемпион намеши. Солош қатти бояд ки рафта машқ кунӣ. ҳама хеле майни сари одам ҳама мехелай. Баъд гандагиш медони чие? Атрофи муҳити халқи мо ба. Ту агар ки пеш барави, во ту ақиба мекаша. Мо ту ба як демонстрация нишон медиҳам, ҳозир хуб демонстрация нишон медиҳам. Инҷи бетон, ту хе бачам, ту хе бачам, ту биё бачам. Ҳо шумоам бед инҷи бинам, хиза инҷи бед. Ҳозир ин доштеста. Ҳо инҷи бед, ҳаматон хизед. Ҳо ана 4 кас шудана. Қатор истед ин хел, қатор. Ман бо пуштино исто бачам. Шумо пуштино, ана мехла. ана мехисте истед, пуш ба пуш истед. Ана ку мана мехла биюн як дигар қапе. Да, мана мехла дастата қап, да, бачам, дастата қап. Мана мехла дастата қап, даст ман шумо бегам қаба мехла. Мана нигоҳ кунед, да? Мана нигоҳ кунед. Мана ҳамин коре ки майнаи сари ҳамин ба мешад, ма ҳозир шумо нишон медиҳам. Ина ҳама ба мешад ҳамин чӣ? Нигоҳ кунед. Мана ин якташ нумаш страх. Якти дигаш нумаш мисол сомнение. Якти дигаш нумаш шубҳа, гумон карда истодааст. Мешавад, намешавад, бало баттар. Ҳамин хел. Баъд як проблеми асосӣ диги мо бо аз хешутабор. Ҳамитанед? Хешутабору окружение. Ана кун. Ман тренери ту, устози ту, ман мегӯям ки уко аз ҳамин то нуқтаи манин А, нуқтаи Б баравиага, ҳо вай баравиага мақсадат ба мерасӣ. Ана кун ту ҳаракат кун ки ҳамонҷоре ин хел қаб, ман ин хел қаб, сах қаб, ман хел сах. Ана кун шумо ақиб каши одам пеш равад. Давай. Не ҳаракат кун. Ҳаракат кун охир. Ту бояд ҳаракат кунӣ. Худо метиҳад ҳаракат кун. Ту ҳаракат кун охир. Ту бихел нест охир. Значит, я сила, да, не, ту ҳаракат кун охир. Ту ҳаракат кун. Ана ҳаракат кун. Мана ҳаракат кун. Мана ҳамин тақдири чиста тоҷика михел. Бовар кунӣ ана. Фаҳмида, да? Ана именно ҳамин тақдири тоҷик. Чиба ки ҳама мегӯ меҳнат кардан дар кор. Меҳнат ин бача намедонад чӣ кор карданаш, а? Шабу рӯз меҳнат мекунад, мебинад ки результат нест. Баъд аста-аста аз ҷош намеҷунбад, дигаргуни нест, баъд аз чанд вақт монда мешавад, дилбазам мешавад. Баъд инҷи ба чӣ қабул мекунад майни сараш? Намешудааст. Гапҳои Давлатов дурӯғанд. Намешудааст. Анамина қабул мекунад. Вақте ки анамина убедит карду қабул кард, всё. Баъд ина кушид ки дига бовар намекунад ягон чиба. Чиба ки гум мекунад ки дар ҳақиқат нашуданай. Бо дубора, бо қапа мухел, давай. ин қувваи дарунии инсон. Нигоҳ кунед. Одам ду қувва дорад. Як қувваш движущая сила. Одаме ки қуввае ки одама пеш мебарад. Ин чиай? Орзуай. Ин бовари худ бай. Мечта. Цел. Мана ин чи ёки хизмат кунам падару модар ба, оила ба, ёки ба на ватан ба. Анамин чизо қувваи движущая. Ҳамон қувваест ки одама
مجبور میکنه که یک کار یا که یک وقت طعنه تو میکند همین خیلی بود کس طعنه میکند задевает вас تو میخیزی میکنی با دوم قوه сдерживающая сила نگاه کنید движущий сдерживающий اونه که شما پیش بمیبرد اونه که شما میدارد من همین сомнение گمانباری و شبهه و страх ترس و من همین چیزها неуверенность в себе همین چیزها قوه هست که شما میدارد عقب میکشد یکم демонстрация من وای نشون دادم انکم دوم من این демонстрация با محیط نشون میدم شما با محیط چقدر سخت تاثیر میکند انسان با معنی سر آدم با محیط به حد سخت تاثیر میکند دقت کرده استید من مثال رنگ که همین بانک سالیانی اگورسه بینید همین بانک اگرید درون هوای با پامیدور هم است و چسنوک هم است و بودرینگ هم است و شبیت هم میپرتید همین چیز میپرتید همون چیزی که پرتید همین بانک با همش یک خیل سالیانی میشد یک تا شور یک تا شیرین نمیستد همش یک خیل چی که اتمسفر همون خیل انا کن نگاه کنین من این کس دودار داری بچم من این دودارت بچه امک داری من این بچه امکت پشت داری ازنا داری یا که من این پشت با همسایه داری من این همسایت انا کن نگاه کنین این آدم представить کنه که همین درسا با اومدو یگون چی فهمید دلش به یگون کار کردن آرزو دارد میخواد که یگون کار کند فکرش هست که خاقل یگون بهبودی کنم من اینجا دید که دو کس شما کاراتون شده است اینم امید میکشد و حواس میکند منم میرم میکنم میگود میرد اونجا قرض میگیرد یا که میبرد کار میگیرد هم کس بار میگیرد پادرالایزاسیا خیلی پول خودم منیست اونجا پادرالایزاسیا بار میگیرم سودا میکنم میشد گفته به همین نیت کار سر میکنند نه که من این آدما دستاشون قطعی نمیدارن نه که این آدما گپایی که میزنن انمو сдерживающая сила زیاد کردن میگیرد سر کن انا کن این آدما هر بار تکرار کرده میستد میبینمت دیده استودیا ما یک ماه گذشت دوای نه من گفته بودم نمیشد زور بهوده میان میشکند ضرب المثل توجیکه میدونی استاد در جواب نه هیچی نگو تو همون رولت بازی کرنگی همون ضرب باور کنید نه میدونید من چی حس میکنم بعضی وقت همین گرد و دین شما اطرافیان شما انتظار شده میستن که همین شما بایتید خواه باور کنید خواه نه میدونید نمیدونم چی با و یا از سبب که شما یک بار دو بار گفتگی که نکن نمیشد میخواد که دکزت کند که فکر وای راستای маслиҳати ман агар гӯш кунед шумо бояд ки ман русӣ камтаргум майла вы должны верить своим идеалам вот тот идеал который в себе создаёте в своё сердце кем я хочу стать ему надо верить и этого надо помогать этому человеку независимо от того кто-то помогает поддерживает или не поддерживает ну что ситуация плохая, ну что денег нет, ну что никто не поддерживает, ну что? Если кто-то говорит вам, что ты не сможешь, только потому, что он сам не умеет это делать. И пытается навязывать вам свою неудачную мысль. Он сам полный неудачник, полный дерьмо. Пытается, чтобы вы тоже стали один из таких. И он пытается в вашей голове это разместить. Потому что он уверен, что у него не получается. Иначе откуда у него такая мысль? Он убежден, что у него не получается. Поэтому вас пытается сделать себе участником этого. Хамоту руси мефаме, да? Ман просто фикронай ман руси. Барай ман руси фикр мекунам, барай ма қадар. Ягон кас шумо бага ҳамин гапа гуфт ки эй намешад, ё ки ту наметоӣ, а хотар набароред. вай точно медонад ки ҳавай худаш ҳамин кора кардан наметавад барои ҳамон шумоям ҳамон ба мехоҳад ки убедит кунад вай ақида шудаги барои вай уже вай выбор шудаги барои вай шумо бояд ки сдаваться накунед ин чизоба ман шумо ба аввали вохӯрӣ ба гуфтам натиҷа 20% аз ситуатсияи берунӣ вобаста дорад 80% аз шумо вақте ки ман бисёр ваз анализ кардам имром 90% любой проблемой ки ҳаёти шумо баҳай 90%
шумо барои ҳалли ҳамон проблема албатта тамоми ресурс доред, не ки шумо намедонед ва чӣ хел истифода кардана. Любой проблемае ки ҳаётатон ба мешад ку, шумо яраша решение ҳамон проблема ба 90% ресурс доред. Просто ҳар одам дидан наметод ки чӣ хел комбинатсия созам ки ҳамон ресурс кор фармидан дод. Мана мисол, агар ки ин одам бизнес дораду обороташ $100,000, ҳеҷ маҳал ин ба худованд $100 миллион проблема наметиҳад. Так или не так? Агар ки ин бача ҳозир нав мехоҳад соҳибкор шавам исусон, ин ба ҳамон $1,000 ё $5,000 дар кор аст, ҳамон рамка ба проблема ҳошай. ин ба ҳеҷ маҳал $1 миллион ба проблема нест. хотир набуроред. худованд ҳар як этапи ҳаёти одам ба ҳамон уровень ба метиҳад ситуатсия. Аввай пасту боло ба не. Уровень $5,000 ба ки проблема ҳал кардан тоест, баъд задача пайдо меша ин ба $10,000 ё $50,000. Ман чӣ гуфтаниям? 22 сол кор карда одамо хати, ман точно фаҳмидам ки ягон проблеме нерешаемый не существует. Любой проблема ки одам баҳай 90% вай проблема ресурс дорад одам. Просто вай намедонад ва чӣ хел карданаша. Барои ҳамон ина точно шумо фаҳмиданатон дар кор. ҳамон уровень худатон ба 90% ҳалли ин проблема ба шумо возможностам доред, ресурсам доред. Ресурс гуфта мефаҳмедам, ман чизе гуфтанам. Ресурс гуфта пула мегӯем мо, техника мегӯем, связа мегӯем, возможности мегӯем. ҳамона кардан ба шанс доред. 90% барин. Просто бисёр одамо аз сабабе ки ҳамон ҳалли масъала, как принять решение, ҳамона ёд гирифтагине, ё кас нишон додагине, гумон мекунад ки намешад гуфта баъд бараш мебурад. раҳмати калом бачам. То ки агар ки хоҳе ки дар ҳақиқат чемпион шӣ, то бояд ки ҳамон дискас дарони ҳамон вай ба кесба 54 категория мышления богатых бедных. Ҳамина гирӯ 7 бор конспект кун бачам. Полностью ҳамон сдерживающая сила освободит мешавад майни сарат ба. Як корое кардан метои ки назари дигаро ба чуда метобад. Якта китоба ман медонед чӣ навистагам? Агар ки бинед таи об ба вай мебурад ку алаф одрасле. Дидаги а? Як китоба ман ҳамин хел навистагам ки якта водрасле ҳамин як умр ҳамин санг қапида истодааст. Дастош дард мекунад, монда мешад. Баъд мегӯд ки ман дилам ба зат як умр ҳамин пайдошавии умрам то охира ҳамин санга қушоқ карда истодан ки ҳозир аз об мана мебарад. Баъд мегӯд ман мехоҳам ки дастама сардтиям. Дигараш мегӯд не сард нати ки мемурӣ. Сард не ки об туя ғарқ мекунад. Об туя соҳил ба мепартод хушк мешӣ мемурӣ. ту бояд ки сард нати. Он мегӯд ман як умр ҳамин санга қапида пушти ҳамин санги хунук ба рушд шуда истаме. Ман намехоҳам дига ин хел зиндагӣ кардан. Ман мехоҳам ки як бор озод, ақаллан як бор озод ҳавас карда зиндагӣ кунам. Дасташа сар метиҳад. Вақте ки дасташа сар метиҳад, хай об гирдолуб вай мекунад ку. Як чамбаро круг мекунад об, мезанад вай поин мефурад. Вай мебиёд шарабе меафтад водопад ба. Мезанад қар вай мебурад боло. Баъд аз вай ки мебурад боло ба, баъд кифтоша кушод мекунаду. Ба ҳозир рӯи об ба ҳаловат мебарад. Вай ҳамто ҳаловат барад, дароз ранги хоб кардагини. Вай отрасли лаззат бурда истодааст. ин мебинад шои офтоба. Як умр таи вай буд ку охе. Ана мегӯ зиндагиим будааст. Ба ҳузур. Баъд об рафта истодааст ку. Дигар отраслиҳоям ҳаст ку поён ба санга қапида истодагиҳо. Боло аз поён боло нигоҳ мекунам, мегӯн вот идёт бог. Ки фаҳмид мазмуни гапама? Мазмуни гапама фаҳмидед? Вақте ки шумо ҳамон коре мекунед ки дигаро ҳеҷ қабул намекунаду ақлаш намерасад, гумон мекунад ки ту ягон хел особенный одамӣ. Ту какой-то легенда. А на самом деле ты просто не делал как все. Пошел по-другому.
میدونی من برای چی مردم تعریف میکنن؟ چون که همه تاجیک‌ها رفتن و مرد کاری کردن یا بازار باش یا استرایبا کار کردن استراکبا یا که همین جوای با گروسچی کردن یا که سوداگری کردن. من همین کارا نکردم. من 6 ماه که مرد کاری کردم فهمیدم. Это путь никуда просто. عمر هم تو گفت نه ممکن نه. من رفتم دیگه جا با حیاتم برای همه دیگه شد. تو همین خیلی کن. سوز میشه. 7 بار کنسپک میکنی سوز میشی. رحمت کلان جونم. تو سوال